ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворро то охириша тамошо мекунем. Бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 сар шудагӣ то BMW Пятёрка ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден, дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 137 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и колокольчика қатъи лайк бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Audi 6 ки соли барояш 2017 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин мебошад ки объём мотораш 3.0 литра, коробка передачи автоматика. нархи мошин 288 000 сомонӣ аст. мошина ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад, гуфтаи соҳибаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва дар канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. дуюм Chevrolet Lacetti соли барояш 2004 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, коробка передачи автоматика. нархи мотораш 1.6 литра. нархи мошин 38 000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 278 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошин алишиам буда ба ягон мошини соз. 4 баллони нави дигар дорад, аккумуляторашам навай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро аз худашон гиред. сеюм BMW Пятёрка соли барояш 2008 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш дизел мебошад, объём мотораш 3.0 литра, коробка передачи автоматика. нархи мошин 115 000 сомонӣ аст. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеста, ягон камбудӣ надорад. агар касоне ки харидор аст, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм ваз 2107 соли барояш 1998 ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 1.5 литра, сӯзишвори бензин газа, коробка передачи механика. нархаш 12 000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 86 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед. чорум Daewoo Espera соли барояш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кӯлоб. объём мотораш 1.8 литра, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачиш механика. нархи мошин 13 000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 94 000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум ваз 2110 соли барояш 2006 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин, коробка передачи механика.
абиё мотораш 1.6 литр мебошад ки нархаш 20000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 145000 рубл мебошад. мошин 4 баллони нав дорад, сентр замок аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Opel Astra G Caravan соли бароишаш 1999 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш бензин газ аст. абиё мотораш 1.6 литр аст ки коробка пердачаш механик мебошад. нархи мошин 41000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 298000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесаи соҳибаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум газ 3110 соли бароишаш 2009 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин мебошад. абиё мотораш 2.4 литр аст. коробка пердачаш механика. нархи мошин 45000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 327000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесаи кожни салон дорад. 4 электропакет дорад. боз арзонам мешавад гуфтесаи. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум Daiwon Nexi соли бароишаш 1996 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 1.6 литр аст. сӯзишвори бензин газ аст. коробка пердач механика аст. нархи мошин 15000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 109000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошин документош тамом шидаги аст. краскаш нав кардаги аст. қатъи мотораш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нуҳум Opel Astra G соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензин газ аст. коробка пердач механика. нархи мошин 35000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 254000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст. кузаш сидан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед ва дар канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед.